Assalomu alaykum, birodaron xo'ron, подписчиков, обунашвандагони канали мо. Инак дарси навбатиро, дарси чорумро дар бораи адинис бухгалтерия чӣ мегузарем. Марҳамат, компютерҳоро худро даргиронед, программи худро яъне запускат кунед. Он чӣ ки ман нишон медиҳам, пай дар пай аз пушти ман чӣ такрор кунед, омӯзиш чӣ осон мегардад. Шарти дар дарси гузашта гуфтем, мо дар бораи номенклатура, яъне 40 товарро даровардан, маҳсулотро ба памяти адинис бухгалтерия овардан гуфта гузашта будем. Яъне ин дарс мо дар бораи покупка товара, яъне 40 маҳсулотро харида ба склад даровардан, ба памяти адинис даровардан чӣ мегузарем. чӣ ки мо гузаштем, организасияи мо фарз кардем чӣ аст, рамашк аст. ӯ барои хариду фурӯши чӣ машғул аст? Хариду фурӯши молҳои хӯрок ва кондитерские изделия чӣ машғул аст, фарз кардем. Инак мо чӣ кор мекунем? Дарсро оғоз мекунем. Барои дар зеҳни шумо як мафҳум дар бораи учёти адинис бухгалтерия пайдо доштан, ман як схема, як расму тартиб додам. Ман аз рӯи аз рӯи схема омӯзиши адинисро чӣ давом медиҳем. фарз кардем компанияи мо, яъне рамашк ООО чӣ дорад? Ана склад дорад. Ва ба склади худ товарро қабул мекунад, маҳсулотро қабул мекунад ва аз склади худ ба дигар нуқтаҳои савдо ё ба харидорон чиро, товарҳоро, маҳсулотҳоро чӣ мефурӯшад. Мана фарз кардем, мана поставщик дар ин ҷо ба мо товар, маҳсулотро овард, мо маҳсулотро қабул карда гирифтем. вақте ки дар маҳсулоти ӯ ягон маҳсулот брак ё сифаташ паст бошад, мо баръакс чӣ возврат кардем поставщик. ана вақте ки мо маҳсулотро қабул кардем, ба дигар склади худ ё ягон нуқтаи савдои худ товарро чокодем, гурзондем, перемешонем додем. ана акнун вақте ки ба мо товар, маҳсулот омад, вай ба чӣ нарх мондем, нархи фурӯши худро мондем. Закупочный нарх даромад, наценка мондем нарх ва нарх изменен шуд, ба фурӯш чӣ баровардем. фарз кардем 10% ё 20% нархи фурӯши худро монда ба харидор покупатель чӣ гусёр кардем. покупатель чӣ кор кард? вақте ки товарро қабул кард, дар дохили товар ягон қисми он муаққул нашуд, сифаташ бад баромад, онро ба мо чӣ возврат кард. Лекин як қисми товарро чӯ кард? Харид. вақте харид ба мо оплата кард, оплатаи мо ба касса чӣ дохил шуд. ана вақте ки мо дар як сол як бор ё 3 моҳ ба як бор ревизия мегурзонем, инвентаризация мекунем складро. вақте ки складро мо ягон бор лишни излишка кард, аз рӯи ҳамин мешавад, вақт учёти программа дигар мешавад, учёти склад вақте ки мешумурем борҳоро, як бор қисмат чӣ зиёдтӣ мекунад, айро списание мекунем. ягон бор норасовӣ шуд, оро чӣ оприходование мекунем. ҳамин хел учёти адинис бухгалтерия склад, учёти склад ҳамин хел чӣ меравад. мафҳум. дар як намуна ман барои шумо аз рӯи ҳамин схема чӣ дарсҳоро гузашта меравем. инак сар кардем барои харидани чӣ маҳсулот. дар раздели покупка чӣ аст? харидани маҳсулот аст. раздели покупкаро зер мекунем. дар ин ҷо чӣ аст? поступление акди наклани зер мекунем. мана имрӯз рӯзи 30 аст. имрӯз ба мо ягон товар чӣ омад? поступление. товари накланиро зер мекунем. акнун ба мо мисол омад, як намуди наклан дорем. ман дар ин ҷо барои худ сабт кардам. ба мо чӣ накланҳое омад? ҳамин маҳсулотро чӣ мо харидем. мо гуфтем, ба мисол рамашк ООО ба мо 3 маҳсулоти худро овард. мо аз рамашк ООО аз поставщик Конфетпром ООО товарро, маҳсулотҳоро чӣ харидем. биёед чӣ хел ба адинис бухгалтерия покупка кардан чӣ ҳозир медарорем. контрагентон ки аст? Конфетпром ООО.
Канцтроген ин ҳаст. Мо чӣ хел забт кардаш даро бидем. Баромад аллакай. Фето ана. Акнун чиро товарҳоро добавить мекунем. Якум дар наклади мо чӣ аст? Печени детской России большой. Чӣ хел ки дар вақти дар дарси гузашта будем печенеро мо дар номенклатура чӣ даровардем. Ҳозир менависем худаш чӣ мебарад. Мана печени детской России большой. Дар наклади чӣ қадар аст мебинем? 32 штук. Яъне ба мо ду коробка омадагӣ. Яъне вложение коробка 1/16 ду коробка чӣ мешавад? 32 штук мешавад. 32 штук. 32 штук. Ана. Ана акнун давомашо медонем чӣ омад. Печени овсяное 250 грамма. Инҳо медорем. Печени овсяное добавить. Печени овсяное ана баромад. Ин ҳам аз памяташ мебинем чанд дона. Мебинем 24 дона. Ду коробка омадааст. Вложениеш 1/12 дар як коробка 12 та 24 шуд. Яъне ду коробка барои мо омадагӣ. 24 штук. Ду коробка 24 штук. Добавить. Боз чӣ омадааст? Рогалик. Рогалик. Ана сахарный пудра. Чанд дона омадааст? ин нархи автоматики омада истодад. Баъзе вақт мо дастӣ агар автоматики намонад мо дастӣ чӣ мегузорем. Рогалик чандо 24 та. Се коробка барои мо омадагӣ 24 штук. 24 штук. Ана мо чӣ кор дем? Даровардем. Не, се намуди бор, се намуд наименовани товаро барои мо чӣ қабул шуд? Ба сумаи 6800 записать мекунем. Закрит. Ана чӣ шуд? Ба памяти адинес бухгалтера чӣ мо дохил шуд. Ана акнун бо ҳамин дарси чорumi мо ба охир расид. Дигар дарсҳоро боз интизор шавед. Дигар дарсҳоро интизор шавед. Хайр, то боздид.